Салом алейкум мардум, ҳама каса нағзен? Як секунд. Салом алейкум ҳама каса бародаро. Чӣ хел ки ваъда додум тунаку лайв мебуром, ина лайв буромадум. Саволотона якта ҳам саволое ки дар комментариҳо навистагӣ будем. Ҳавайда аку ҳаракат мекунем, иншоалло ҷавоб тимтона. Мо да соат ози 10:30. Так что мерем хаин аки якум бори живой ма буромадистам. Дасти рост даям ба фикрам ҳама салом алейкум ҳаматон да ва алейкум. Ай Америка, ай Нью-Йорк. Саволотон боша агар як савол кен дуюм саволотон агар ҷавоб метим, леки пеш ай ҳама мехостум як комментарияда бисёри баъд зиқ шидум. Ҳамун комментарияда ҷавоб додуму агар бародар рӯз нигоҳ кардиста боша масъалаи реклама гуфтику ки ман ҳама ҷа реклама мекунам. Амта якта савол не живой ҷавоб додестам таки ма Америка даём, инҷа да мо тоҷико камем. Россияда бисёрем. Инҷа да мумкин боша агар кати Самарқанди якҷоя қариб тоҷика гаварияши зиёда як хато накунам агар як 200,000 анда. Агар хай так исусу гирию американцои таваллудшудагӣ хай мумкин самарқандиҳо 1 миллион бошанд. Аку статистикаи дидан кура, леки мо тоҷико камем. Именно Тоҷикистон камем. Ҳамуда вақти бародар вақти як гап мезанем ки реклама мекунӣ, ин мекунӣ, вай мекунӣ. Ҳо ман рекламашон мекунам. Чӣ ба ман мард тоҷики худ ман реклама накунам? Чӣ ба ман нишон натиҳам ки ҳамун бародар киярам реклама кунам? Руса реклама кунам ё ки американеца? Авайда бародар пеша як комментария навистан як хушу фикр кун. Реклама ҳаст пулакӣ, реклама ҳаст бепул. Ман бепул реклама мекунам тоҷика. Амин Америкада хча гирифтагӣ боша, корхона кушодагӣ боша, якта тоҷика кор гирифтагӣ боша, ман мерам бепул рекламаш мекунам. Ман $100, $200 ки предлагатам мекунам, ман намегирам. Ҳавайда пеша як гап задан, илтимос хушу фикр кунед, баъд саволотона тиен. Ҳавайда камтар сахт расидагма. Ҳавайда агар тамошо кардиста бошӣ, фикру ақидата нисбати ма дига ки ман хеле одам нестам. Мерем ак саволотон дам, мира дили ма холӣ кардам ша. Так. Бисёриётон мепурсен номеро дугонаҳо. Ам духтарча зурайда подписатсия кунен канал жуда бисёр духтараки ба маънӣ. Так, аку беслин якта ман саволотон да фикрам ман реклама мекунен. Реклама мекунам атия, конечно. Ман да як роликча парто хоҳарҷон, духтарҷон гум барои ки духтарам да хеле монандим. Як камака кӯтоҳ ролик парто. Ман мемонам ҳамин видеои меомадаги да масъалаи оилико кати ман ҳатман тия реклама мекунам хоҳараки азиз. Мерем хайна грин карта вариант ҳаст барои рафтан мегуфтем. Ҳамин бародарҳое ки мегӯянд ку бародар виза рӯй ку, ҳамун саволтон хатоае. Виза ман рӯй кардан наметавонам. Приглашенияам рӯйтон мекун. Проблема барои приглашения рӯй кардан нест. Любой нотариус медурам, нотариусо мегӯм фалон одам ман фамилияш рӯи $3 меистам. Лекин ман турист омадагиам, баъд документома студент кардагиам, ҳавайда вероятности ки агар вай гира мебина ки Парвиз ниёзу шумо да приглашения рӯй кардаге, ай ҳамун ҳисоб вай одамо чӣ намекунанд? Пасол мебинам мега и бачак моро фиреб кард, турист гуфт рафту истод. Ай ҳамун ҳисоб шумо да отказ мекунанд. Агар хай хеш табуротон боша чихе приглашения рӯй кардан натонанд, марҳамат ман да нависен номерошон дар комментария, ман телефон мекунам, мефаҳмонам, ҳамун пули приглашения шама метиҳум $3, ё ки мегӯм куҷо равам бепул мекунанд, ба ман мерам пулшона метиҳум. Ин масъалаш да вапси хавотир нашавед. Баъд он одамое ки мегӯянд мо приглашения рӯй кардан наметонем, ин ва дурӯғаи гапо. Бисёриҳо рӯй намекунанд ҳисобе ки тарсанд ки шумо меистед, историяшонро ҷазир мешавад. Не, ин гап нест хеле гап. Мебиёянд бестенам, наравенам, иҷа Америкае, иҷа ҳар каса худуша судит мекунанд. Хеле ӯ хеш шуд омад тура, дигар ягон хеш шуда наметем, гапо дурӯғе.
Дальше мерем. Именно ҳамон вақти менависем виза рӯи ку, ҳеч кашмуда виза рӯи кардан намекунам. Приглашение рӯи мекунам. Визара бахтон мерем мегирем. Так, саволи салом мо дар Россия мехоҳем чӣ хел кунем, перевод кунем, роша мегуфтем. Перевод ай чӣ ҳисоб, агар ай студенти иҷа перевод карданӣ бошед, бародари азиз, ҳамун любой университет да, агар тамошо кардагӣ боша, любой университет медроед, университетҳое ки международни университетҳои Россия, ҳамаш отдел доранд, отдел по работе со студентами. Мерен мегӯян ки ма фалончӣ, ма масалан Парвизум, ному Парвиз Ниёзов мехоҳам Америка равам, хонум. Манда списоки ки шумо кати американски университетҳо договор доред, манда тиен, вай шумо да списоки университетҳоя бояд тиен, и қоида бояд тиен, на тиен не. Ако смотря худ чӣ хел катишон относиться мекунӣ, рави хая шоколадча ягон чи бурда метӣ, ҷо бисёр вақт ҳам занако мешинанд, як шоколад метӣ, мегӯи извините, хая ми як савол, списоки университетҳои Америка кати шумо договор доштагиёт на тиен, вай шумо да список метия, ай ҳамун список ҳар як чиза нависен, русӣ нависен, салом алейкум, там здравствуйте, я хочу рафтан, масалан кор хондан рафтаниё, ҳамуда илтимос дастгирӣ кунен, вай университет худаш ҷон гуфта документотона мекунад, роӣ мекунад. Ба фикрам барои сервис $230, барои дигар документон $120 ва барои пур карданаш ҳамун университет чанд сум мегирад. Пула беҳуда ҳайф накунем, ҳар кас да пул натин, пример худтон буроен гап занен. Барои ҳамин университеттон равен, уҷа дальше уже ҳамун списка ки гирифтен, Google да занен, поискда университетҳои кадомеш ки маъқулаи шумо да вайда нависен, хоҳе намаш нависен, ҳама шумо да ҷавоб метиҳам. Программист ИСЛ гап мезадем. Программисто вақт посольство медорем, нагӯем ки шумо программистен, агар как турист омадеста бошем. Программист нагӯем ки наметиҳам, камтар проблематичне да ин чизода. МГУ, аку не фақат МГУ не, як ҷиянчаи маям мехонам Москвада, рафтан ҳаст. Амҷо раван агар пурсан ҳаст. Бисёриёшда ҳаст. Так, масъалаи грин карта срокаш гузашт, ака ин сол ози пурсидестанд ки ака ин солам загранпаспорт меша ё намеша, скорее всего ин солам ба загран меша, аку ино ҳар сол законошон дигар меша. Ба ҳамун ҳисоб законошон сабр кунен камтар, моҳои пеша грин карта як 10 рӯз, 15 рӯз ёки як моҳ пешакӣ ино законои навшона мебуранд. Масалан, мумкин соли оянда мегӯянд ки одамои мода бесаводу дар кор нест, фақат университет хондагиё дар корай, ёки мега забони англисидон дар корай. Ҳамун ҳисоб ино законошон ҳар вақт иваз меша. Так. Фотима Алиева, обуна шавен дӯстон. Хайна, обуна шавен, намедонам каналша. Идам Амеди, туда 4 бор отказ кардагиам, ай чӣ ҳисоб отказ кардагиам? Аму отказе ки как турист омадагиен, шумо чӣ указат кардагиен, кадом хеш табортона, ҳамин чизо мадам 2 бор отказ кардам, сеюм бор кати занам додам. Мо ду каса занам кати омадем. Барои ҳамин одамо ҳаст ки ҳар рӯз меран, ҳар ҳафта якбори медуранд, постоянно отказ мегиранд, як рӯз медуранд, мегиранд. И тамом нест задан гирем. Просто анкетата пур кардагишда аҳамият тиен, хушрӯ пур кунем. Ҳамун чиз бисёри баъд действият мекунад. Баъд ту уже 4 бор дуромадагӣ боши, ҳар як анкетада чизои навистагита, уже панҷум анкетада агар якуму дуюмушда навистагӣ боши ки хешуд нест, ту ба панҷумда нависи ки ма хеш доштум, оказывается, ҳамун моментам чӣ кунем да, сравнит кунем. Агар якум дуюм анкетада навистагӣ боши ки иҷода отат, очат, модару, падару, бо ки иҷа хоҳарчод ҳамаш Америкадану, панҷум анкетада нависи ки не ҳичка нест ва ё, конечно, сравнит мекунад, выяснят мекунанд, метавонанд отказ кунанд. Шумо куҷо равон кунен? Так, Тоҷик ММА ҳамҷа навис, бародарҷон. Девушка агар фиристондаги боша приглашение ҳавайда, скорее всего ҳавай агар за граница вай боша, вақти грин карта пухтарак метавонад я приглашение на биёяд Тоҷикистону, ЗАГС кунен, баъд уже по ЗАГСу посольство медурем. Бисёр вақт метиҳам, кстати. Вақти медурем, мегӯем мо тӯй кардем, мехоҳем Америка равам, мада як 3 моҳ 6 моҳ мада тиен, ман равам Америка бинум, бо обратно мебиём, момента 50 ба 50 да мумкин тиен, мумкин не.
Так. Да, Facebook чӣ ба ҷавоб навед? Фейсбукда ҷавоб додистам бачаҳода бисёриёда ё намедонам манда нависен бо савол тиҳен вақти ҷавоб надодем через ден савол тиҳен барои ки ман очрат кати рӯзашда ай биска зиёд ҷавоб метавонем бисёриётон додаш занг задагиём аку бекор кишидум обязательно шумода связда мебурам. Так бародаро якта савол тиҳен ки бисёри бад савол метиҳен ман успед накардистам. Грин-карта биромадан вақти грин-карта бирояд агар соли ояндаам иншолло мепартом агар зинда бошем мепартом мебинем. Ака инстаграматона тиен ман видео равон кунам. Инстаграмум Парвиз Америка. Аммо инстаграмда навис хоҳарҷон ҳамҷа Парвиз Америка мебурад. Парвизҷон гап нест. Биё мо гуфтивай ёрдам мерасонем. US Army. Ина бародарам ба фикрам армияи Америкада. US Army ман Нью-Йоркда студентам. Фузалда обязательно савол мерасонем. Мумкин даш тамошо карда бошад. Профессия чӣ хубӣ дорад барои приглашение? Посол вообще умуман нигоҳ намекунад приглашение. Агар масалан ягон тӯй боша, ягон маъракаи калон боша ё ҳамон хеш таборотон ягон одамои донанда бошанд, чӣ бошанд, хайр метиҳен. Лекин бисёр случаёда мумкин 80%, 90% приглашение даже нигоҳ намекунад, барои ки приглашение Америка гирифтан як просто ай даст ман метавонам мози нависум, ман Парвиз мехоҳам приглашение, мерам аптекада ягон аптека ягон нотариусда мерам метавонам печат мезананд. Баъзе аптекаҳо аз $1 мегиранд, баъзе аптекаҳо аз $2 мегиранд, баъзе ҷоҳо $6 мегиранд, баъзе ҷои частни мерем мумкин $60 ам гиранд, барои ки печатҳошон водяное. Ҳаво гарени хунука берун бурам минуси чанд буда, минусози ман медонам минус чанд. Ҳаво оз ами як то фартуна рафтум омадум, видеом агар дидагӣ бошен живой да партовтум, оз берун 0 градус, не ки иҷа шамол безебада, шамолш одама шикоф мекунад. Агар шумо Америка биёен ҳатман дастгирӣ мекунем бародар. Ҳозир худо ба шукр ҳамун як бародармон объектҳои нав гирифтаистанд. Ҳамон объектҳои навда иншолло туғрӣ мекунем, кор мекунем. Хайр то пои қадаму мақсад қоматотон рост шидана, баъд шояд таваккалтон ба худо кора дуроен як ҳафтаина ойликтона ки гирифтем, ба номеромо удалит кунем, айқафои паси зиндагии худтон шавед. Ай Екатеринбург посольство гостевой 3 сол додан виза, халқи тоҷик рисковать кунен ҳам. Ина бародара диден ай Екатеринбург гирифтай. Чанд сум дар Корея барои омадан? Юсуф, барои омадан бародаро бисёриё савол додистен ки ҳамин мо Америка биёем, агар чанд сум кати биёем. Ман шумода мегӯям баъди билета харидан ҳамин бартонда $500 гирен, не ки лекин бо як чиз мегӯям ки шумо бояд пешакӣ ҳамон каса гап занем ки мақсад ҷои кортона, ҷои дигаву дигатона туғрӣ кунад. Баъд $500 барои чие? $100 телефонда метиҳед, $300-400 масалан нимоҳаи пули хона метиҳен. Агар масалан ман да связда бироен мана ёфтан тонен агар бародар, ман шумода ёрдам мекунам. Кор катиам мақсад бачаҳо ҳастанд, бисёр бачаҳо ҳастанд. Як ҷо телефон мекунем, як мақсад илтимос мекунем. Группҳои тоҷикҳо ҳаст, телеграмда ҳамватан ҳаст, тоҷик диаспора ҳаст. Як группаи худи ами узбекҳо кушодагиянд, ай Узбекистон именно уҷадам группа кор предлагат мекунанд. Хеле бисёр эҷа кор. Ин масъалааш вообще ташвиш накашем. Ҳамин зуруш $1000 кати биёем. Агар мана ёбен, ман ҳаракат мекунам ягон ҷо ягон кор кунам. Хонаи калондора агар уҷада объектҳои нав гиранд, уҷа постоянно кор, текучка корҳошон постоянно ҳаст. Агар шавам, так дидестен майна дестен чута unstable мега интернетма окшун телевизма.
Так. Ози камтар кандашид. Ҳавайда $1000 кати $1000 биёрем, уже донем кам як моҳ шумо да 2000 мераса, то кор ёфтана баъд уже кор ки ёфтем, ҳама як ҳафта $1000 то $1000 кор мекунем, уже худаш ба худаш туғри шида рафтан мегирад. База так. Забона чанд қадар ёд мегирӣ? Егор Крид навишта. Егор Крид, ному зурб дедам. Забона бародари азиз ҷа ёд гирифтан нушта ёд мегирӣ, университетош бепулай, мактабош бепулай, барои мина агар бию ёд гирун, лекин пулам гум мекунӣ да, ҳар як соат агар ҳар рӯз, ҳар ҳафта 4 соат рави хонӣ, ва 4 соатам $60 $70 тия ҳафташ да гум мекунӣ. Айхе забона ёд гирифтан аз зеҳни худат вобастагӣ дорад. Агар гӯӣ ки ман ака гарини омад тез ёд мегирам, тез ёд мегирӣ. Айхе худи Нью-Йоркда дигар штатошда забон хай бисёри баъд роли калон бозӣ мекунад, лекин ҳамин Нью-Йорк, Майами ин тарафода забону шарт донистан шарт нест, барои ки уҷа мардуми моям ҳаст, урусҳо бисёранд, урусӣ донен агар у тарафода камтар қинӣ намекашанд, барои ки бар одамо бисёр ҳамин забони урусию чиям медонанд. Англисӣ кати хай зуд омад ёд мегирӣ. Хотя бы ҳамин калимаҳоша донӣ ки американцо ҳам хеле мардуманд ки ранги урусо нест. Урусия камтар безеб гап зани дерзко нигоҳ мекунанд, ҷошона мегардонанд меранд, хеле нест. Американцо ҳам хеланд ки там калимаҳоро мепартоӣ, баъд худ жайдамуш мечина гапҳои даркориша, ӯ мефаҳмад мақсад гапи хита. Так что забона ёд мегирӣ. Ай Тоҷикистон барои визаи ИБ3 видеом ҳаст, ҳамон видеома бинед. Ай Тоҷикистон падард кардан наметавонӣ, бояд ҳамун компания ёбӣ. Компания номуш ҳамун БДВ Solution, то, что ма кадестам ко. Ҳавои кати переписка мекунию, та ҷавоб метиҳанд. Мегӯянд ки масалан ҳамақа пул метиҳӣ, ҳамақа пул, лекин вай да камтар пули бисёртар даркор мешавад, таки $20-25,000 пул меравад. 18 солаи визаи туристӣ биспорум, дар банк пул мондан, дар номи мошин бинум виза медода бошанд. Аку виза додан, у пулу мулу банку манкотун ҳамаш ерундае. Асоси ҳамун визатон да паспорттон чанқа виза дорен мебинанд. Оҷа шотон да пул мемоне. И чизои американцо худшон медонанд ки мо да и чизо осонае. Рафта масалан пул метиҳ $100 $100 метиҳ, справка мекунанд, метиҳанд. И чизои американцо худшон медонанд ки мо да ҳамихи документкунӣ осонае, авай да роли калон бозӣ намекунанд, шоту да пули буданаш набуданаш. Тим более медонанд ки бисёр банкҳои Тоҷикистон банкрот шидагианд, барои ҳамин ҳисоб и чизо намекунанд. Боварӣ намекунанд и чизо да. Ама важниш паспортонда чанд та виза дорем. Уни важни. Агар ҳамин рисковат кунӣ, ягон ҷои зур зони оддихода равен, я дам гирен, як сол да як ду ҷо парен равен, вай наму шанстона бисёртар мекунад, чем дигар документотон. Правои международнитона чӣ хел кунем? Правои международни Тоҷикистонда намекунанд. Бародарое ки Дубай даянд, мо да бироен ва ё мекунанд. Пул метиҳанд, расмтон роӣ мекунед, кадам метиҳанд. Агар Америка омаден, Америкада Нью-Йоркда Брайтон Бич мерен, Брайтон Бичда $65 дад, дар давоми 1 соат кадам метиҳанд. Ҷавоб додум дига на номерои WhatsApp ман дар шумо ман наметавонам додан. Ай бачаҷа 200-300 таем. Қорат накунед, як савол ҷавоб додум, хай дигар кас да тенохи ҳаққи як одам дига, як бародар 15 бор як савол доди, додум, гӯш кунед, айвал гардонед, бинед, видео кардагим даже бо савол метиҳанд. Фиристондан аку аср баҳористон мошин, як гап мегӯм та бародар, ма ози корхонаи худмам ҳаст, компаниям кор кардастаем, ма вақт надорам. Агар не ба ҷону дил ма шумо да ёрдам мерасонам, ма ба ҷон намехоҳам ва я реклама кардан. Ҳаст одамое ки Нью-Ҷерсида мошин мефурӯшанд, мехаранд. Ма рости гап наметавонам ва я шумо да реклама кардан, барои ки ма ва бародароят шумо да реклама мекунам ва ё яки шуморо мошенникӣ мекунанд, ягон пул кор мекунанд на шумо, баъд шумо мегӯед ки ин парлиз моро як одаме кати шинос кард ки як мошенник буда ранги. Ма чӣ дар кора, ма посредникиро нағз намебинам. Агар
оянда ягон одами надёжни ёфтум, донум ки вай бачаак 100% мақсадкори шуморам буд мекунам, пага мошинотона ки бурд уҷа проблема намекунад. Ана он вақт ман шуморо метавонам ҳамун номероям бародара 100% тиём. Як дақиқа. Да. Оу. Хорошо, давайте. Як бародар омадиста, кати мо кам-кам ҳамон онлайн бизнес мекунем. 10 минут пас мебиях, эфири ма мумкин 10 минут пас тамом шавад, ним соат бисёри баъд гап задем. Мо грин карта пур кардем, не ки худомон пур накардем, шиносо ҳамон Америка пур кардан. Ако вай бародаро пур кардаги бошанд, дуруни анкеташа расмоша дошта бошен роҳӣ кунем, ман мебинам, мегӯм тона ки туғри пур кардагиан ё ки не. Хай иншоалло туғри пур кардагистанда. Грин карта бо мегӯм тона электронни почта, номери телефон, адреси ҷои зистутон. Ин чизо аҳамият, роли калон бозӣ кардан намекунад рол. Главни роли калон ҳамон номери паспорттон, ному фамилиятон, расмтон и ҷои таваллудтон роли калон бозӣ мекунад. Ана ҳамин чизода пасоситва хеле консул вақти собеседования хеле сахт аҳамият метиҳад. Аввалда вақти пур карданда ному фамилиятона, ному фамилии фарзандотона, семейни положениятона хушрӯ кардан нависен. Вақти пур карданда баъд ҳам расмтондан бисёри баъд аҳамият диҳен, штоби расмтона фотошоп накунанд. Масалан бисёри хеле расм мегирад, галстук мемонад, курта мебирад, гирду сарша мебирад. Ихе накунанд, ҳамин зинда сурат гиранд, ҳамун зинда сурата размерша майда кунанд. Тамом. Бисёриҳо мегиранд, иҷоашуна мечинанд, ришошуна кантовка мекунанд, костюм брюку, галстуку кимчо мемонад. Ихе дар кор нест, умуман дар кор нест. Анам хе ранги ман куртара пӯшен, пуштаде кабутаам хе бестен. Шу сурат гирад, чтоб соя бисёри баъд сояи ғасб набошад бо қафотон. Ҳамун чиз меша. Так як бародар ҳаминҷа масъала ECL кати пурсид саволта дар бораи программа ECL гап мезадем. Охи бародар ECL ин чиз масалан фақат туда лозим мешавад. Мумкин ҳамин 193 одам тамошо мекардагиам 3 касда дар кор шавад. Ин чиза шумо манда персонална нависед, ман шумода контактаям мепартом, шумо худтон качишон гап занед, нашуд ECL полностью саволҷавобтона тиҳен. Озу ман барои 200 кас ECL фаҳмонум хобшон мегирад. Аввалда ҳамин бародаро бисёрш омаданиянд. Акмал Ҷумаев чӣ меша шумода? Акмал Ҷумаев манда чӣ меша? Ҷумаев тарафи модарам хешта буру ҳамашон Ҷумаеван аку. Намедонам, ман бисёриёш мешиносам, манаву рости гап. DC 206 вақти пур карданда DC 206 ин ҳамун формае ки шумо вақти грин карта мепурен, паспорта шумо Америка роҳӣ мекунад ки ҳамонро пур кунед. Аввалда ман видео мекунам. Аку ин видеоя ман шумода оянда вақти 5 май наздик шиданда мепартом, барои ки вақти уже 5 майи 2020 вақте ки уже шумо чӣ мегӯянд шаб грин карту ответош мебуред ко, но момента уже шумо метавонед ба ҳазур ҳамун DC 260 ман чӣ хел пур мекунам, дар омада мебинен. Яке агар ҳамин одамое ки ман пур кардагиам бурад, агар иҷозатша гирем, агар ба ман шумода живой ҳамун DC 260 пур мекунам. Иншоалло то вақта бо чанд одами дига савол-ҷавоб мекунам, мефаҳмам ки чӣ хел саволо додистанд, дар посольство чие. Як видео карда шумода хушрӯ кардан мепартом, штоби ҳамин видеоро бинен, хотя бы як 50-60% саволотонда ҷавобша гирен. Ба виза биёй меша иҷа истодан. Чӣ хел метавонам мебиёй иҷа виза кати туристӣ кати мебиёй, хоҳӣ нелегал меисти, хоҳӣ агар студент меши, хоҳӣ агар политика наметӣ. Ин роҳш бисёра. Ҳамин визата гир биёр, иҷа чанд қаисти ҳеҷ катида ҳечӣ намегӯянд. Масъалаи Мексика кати бародаро гуфта будем тонако. Масъалаи Мексика кати як додарчамон рости гап омадагиай Америка. Ма ҳамон бародар авози як сета адвокат ёфтем, додем, ёрдамш кардем. Аки дили нияти ман чия? Ман мегӯям ҳамон бародар пеши бурмаданаш мерам, ай Мексика мегирумша, ай граница ҳамун ҷои турмае ки территорияи Америкада истодагиан. Иншоалло ай брачкара ки ҷавоб додан, ман мегирам он брачкая, встречат мекунамша, мебиёрам ҷо ба ҷо мекунам, баъд иҷозатша гирем, агар баъд як видео карда шумода мепартом.
именно аймек то Мексика чанд сумка ти омадри турмада чӣ шид ана мехи савол ҷавоб мекунаму ам видеоя шумо да мепартом. Мексика кори осон нест. ҳамқа пул расход мекунем, 20 000 қариб пул расход мекунем то омадан ҷанобои ҷо мебиён дури турмада мешинен. Агар судя нағз ғалта мумкин шумо ҷавобтия авайда буроя агар ай Мексика ай турма ки биромад иншоалло худованд ами илоимро ама сабабгор кунам буроя пеши мо насиб боша. Ман братишкая баъд як видеоча мекунам мемонам агар иҷозат натия хайр маҷбур руша маҳкам кунему. Баъд амон Мексика чанд сум дод, границада чанд сум дод, омаданда киё чихе, такси то куҷоя буд, айгуҷо чихе, ҳама саволотонда 20 минут 25 минут видео мекунем. Аввалуш аввал буроям додарча дар ҳаққш дуо кунен буроя тестар. Бежан хулигангала. Султон ҷавоб саволи шуморо ман ба ҳисоби кай поймо грин-карта пур кардем, як ҳарф хато шуд, айро навистан чӣ мешавад? Анаку вақти грин-карта пур карданда агар номтона як ҷузда хато кардагӣ бошем, ҳамон момента да ёдум ҳаст як бачака фамилияш да як абаҷои ке мондагӣ буд. Посольство рафтанда мепурсад чӣ ба хе шид чӣ шид. Ҳамон момент агар ки шумо паспортни даниётон ҳама документотон туғри боша ва метона як ҳарфака гира гӯш кун ту знаеш моя машин фиреб карди гуфта метона атмен накуна. Лекин насиб боша худо хоҳ агар дублированӣ нағалтоа, хай дублированӣ уже ба филм камтар меғалта, барои ки данни паспортотон ҳаст. Усу чиста барои чӣ мегӯянд ша чисташ дили ниям худо гуфта медроенда бародар ҳичи гуфта наметонам. Мумкин ки вай дар асос паспорта гира номери паспортаю уже фикр накунад ту знаеш дублированӣ дуюм бор пур кардагӣ нести, ному фамилията иваз карда ду бор пур кардагӣ нести гуфта мумкин тия. Лекин мумкинам натия. Чихегум 60 ба 40% мумкин натията 40% мумкин ту визата одобрит кунанд. Аввалуш хайр мегӯм ку бародаро уметона худо накунен ҳамаш дастем. Агар дар дил ният наминҷа боша ғалтидан ҳамин хела мебиёӣ. او کی هست статуси турист ба кадом зариш кунем ки гирифтани гражданство США осон шава. Ухты статуси туристика ти мебиёи ҷа любой статус да ки ту иваз кардӣ ту уже невыездной мешавӣ Америка. Метони выезд кардан, не ки обратно омадан наметонӣ. Ишам фикр кунен. ҳозир политически убежища короткий шидагия пеш масалан одамо меомадан меспоридан сразу разрешение на работу мегирифтан, сразу социальный номер мегирифтан, уже кор медромадан кор мекардан. Аками процесса ё укоротит кардан бачаҳое ки политически додагиянд 40 рӯз да уже то 40 рӯз ай 40 то 1 моҳа то 2 моҳа даже собеседование мемонанд. медрои собеседование ки гузашти уже сразу одобрит мекунанд, метиҳанда уже дуюм собеседование назначит мекунанд. Сразу баъд якум собеседование метиҳанд разрешение на работу ҳама чиёто метиҳанд. Агар отказ кунанд ба срок метиҳанд ки уже Америкаро бояд тарк кунем, баъд уже суд мегирӣ, дигар ҷо мегзарӣ, мақсад як штат дигар штат мепартоянд, ҳамхелӣ карда одамо 2 сол 3 сол 4 сол кашола карда ҳамҷа кор мекунанд. Баъд уже у момента ту уже нелегально кор мекунӣ, неки статусут как бы воздухда меша. Авайда любой статусе ки шумо ай туристӣ омада иваз кардан ҳама роҳи осонуш зангирӣ. Агар ай худат уверен бошӣ ки акам ман масалан хушрӯи бадум ман метавонам любой духтарка шинос шавам, айҷа мебиёӣ агон американка меёбӣ давдав мекунӣ, загс мекунӣ, баъд ай 3 сол документотонро меспорину, ҳуҷҷатотон агар дағбиротиан одобрит кунанд агар мегирен, баъд уже грин-карта ка ти мепари мери. Лекин баъд уже зану бачаоту дигаву соединение кунӣ биёрӣ. Инқа мамин. Вай фарқш нест агар американец приглашение бирои мекунанд, мекунанд фоидаш нест. Ҳамин грин-картадоро ҳамашон как американец ҳисоб мешаванд. номероту додум. барои консулство желательно ҳамин программист нагӯен, барои ки программистҳо да туристӣ да наметиҳанд. Айхе любой кор туғри мегирам. Ман масалан как менеҷер доромада будам, хай ман кор мекардам как менеҷер.
як компания дорухфурӯши қирғизда, як дорухфурӯш ман омада будам. туристӣ равӣ чикор мекунанд? Банк справка мегирӣ, вай ягон банк ягон информатсия наметиҳад. Ҳеҷ вақт гаитон наброрен. И закони банка ягон банк метарсонанд ку вай проверка мекунанд, телефон мекунанд, ай банк мепурсанд, ҳамин одам чанд қашод шуда пул дора, и гапҳо айтон брорен намепурсад. Ягон хел просто одамон ай мафкураи камшон ҳамин метарсонанд, не ки ягон банк ягон вақт ягон момент телефон када мақсад ҳозир худод ина телефон ку ки ман консули Америкаи омада шоти нами одама тевай банкирам ваёям девона нестан охи ваё наметиҳанд их информация. Проценти бридан ба грин-карта 0,7%, 7%. Ҳар як страна 7% выигрыш дорад. Масалан, 1 миллион одам ки партофт, значит 700% ҳесоб кунед, 7000 выбориш намеғалта, баъд оҷа калта мекунад. ҳаст барои занако именно кор бисёр аяпа. Супермаркетода колбасни цехошда кор медуроен, супермаркетода метавонед кассажда дуроен. Баъд иҷа ҳаст корхонае ки компютерро нигоҳ мекунем. Корҳо бисёр аяпа. Шумо ми грин-карта гирем биёен, иҷа занакода кор бисёр ай. Габнез Меҳровар Кенҷаев. Биёин амиҷа соза обод амиҷа зура нисбати як кас дига савол навист ки ментошуна сравнит кунен кати милисои Россия. Дута разни ваянда и меган куят шагир дуюм шазан хели нест. Иҷа милисош умуман дигай. Ҳо мепаронанд, мекушанд агар хай нарушение кини чихе нарушение ки даст холи боша кулашни бойда бурои вайтра намекуша, намепарона. Ки агар 100 корча бурои тараф жудаи вай мепароната. Хай накуда ами кора. Хели кини дам Россия мепароната. Лекин агар нарушение накини ами сар корра и биёи хона шини, агар хулиган боши даму милиса нехиди одаму сиёҳо мекушанда. Агар хулиган набоши ҳеч не, айхе мебурои масалан любой милиса дар рай содагӣ бошад, ту бигизор 15 сол нелегал боши, ҳақ надора пеши ту биёя. Ами Нью-Йоркда именно дига штатошо намедонам, ами именно Нью-Йоркда ҳақ надора бе иҷозат биёя, ай ту удостоверенита пурса, номта пурса. Вай метарса, вай мебиёяд даже бига ки бародар бахшиш ман масалан номум намедонам ҷекичан мада документота нишон тед, ту меги гӯш кун бародар, ма ягон ту барои чӣ мепурсӣ? Ҳамин савола метиша ку соли мегарда мера. Даже ман ами 4 сола ами Америкадаем, ягон бор мара дар раҳ ягон милиса доштагӣ нест. Нами хели ришкатиам гаштагиам, аи аҳволум безебам буд гаштагӣ, мӯи сарам қабуд гаштагида ягон бор мара надоштай, напурсидай. Ам зарлём будум 3 бор, 4 бор мара ман кардагиам, хай нарушение кардам, ман кардам. Тиризон танировка мумкин нест Нью-Йоркда, мошинои легковойда хай ман мекунанд танировка, ман мекунанд, мебинам ки ту чӣ, штрафа менависад, ҷавоб буд метад. Даже ҳамон моментам намепурсад ки ту статусу чӣ ай, ту кӣ, ту легали, нелегали, правата мебинад, срокаш тамом шудагӣ боша, мега огоҳӣ мекунад ки сроки права тамом шудагӣ, огоҳинома менависа мере, ту уже ҳамин радари ҳама милисода ғалти дида ки ҳамин бародар нарушении паспорт вай дора, права дора. Акун мели чизо кати намеқапанд милисош, мели чизо катиам даже овора намешанд. Авайда зинда боша Кулобҷон, зинда боша Тоҷикистон бугӯ. Кулобам мак не ки клубда кор кардагим, ма якчанд 1-3 моҳ клубда кор кардам. Религиозная виза чӣ хели визае? Религиозная виза вақте ки ягон масҷиди калонтарин шумода приглашение рӯй мекунад, кумитаи диние ку, кумитаи дин вақте шумода приглашение рӯй мекунад, ё ки конкурсҳо меша нисбати масалан қуронхоно конкурс шава, агар шумо приглашение рӯй мекунанд ки шумо участники ҳамоҷаен, баъд вақти даромаданда ҳамоҷа религиозная виза тайпша намедонам, леки ҳаст именно религиозная виза, ту ҷа медроӣ
мақсад ма тарафи масалан мусулмонҳо рафтестам гуфта туда приглашение метиҳанд, не ки шумо да одамои простой да наметиҳанд ин чиза, барои шумо бояд ягон кумитаи динда вайш бошед, коргар бошен ё ки ягон хел кортон боша кати ҳамовай кумитаи дин. Айхе просто так ман мебиём мегӯм ман намозхонум, ман риж дорум, ман масалан намоз мехонум, ман да виза тем, хеле шумо да ҳеч ка виза наметиҳанд. Программистҳо барои чӣ қиинда? Барои ки ино метарсанд, да. Камтар ҳамин системаи сайбер безопасностишона ино превыше всего медоранд, барои ки ҳамин бисёр вақт хакер мебиёянд, ҳар хел корҳо мекунанд, ай ҳамон ҳисоб ё бисёр чӣ намекунанд, боварӣ намекунанд. Баъд ҳар хел программист аст, да, чӣ хели программист? Масалан аз як мо дар Тоҷикистон да программист мегӯянд, вай одаме ки компютера мекушояд, Windows установка мекунад, вай программист мегӯянд. Айхе ҳаст як программистое ҳаст ки мекушояд компютера, программа месозад, мефурӯша программаро. Ин хел программистҳо ҳаст. Ҳаст программистое ки даромада телефонро взломат мекунад через интернет, медурояд программаша дига мекунад, кодша дига, ана программистои реальни мегӯянд. Айхе ну компютерсоз кунаку, шумо просто компютерсоз кунакин. Грин-картаи Канада дора ё? Грин-картаи Канада камтар қиинтарак да. Порсол 1400 кас бирида буд грин-карта, 1400 виза. Так, мумкин зиёд шава ин сол. Вай посольство дадааш намепурсад ту куҷо да будӣ, набудӣ. Як бор савол метиҳад ки ту масалан ҷойи опасни да будӣ, масалан Сирия да будӣ, Эрон да будӣ, набудӣ. Ҳам хеле саволо метиҳанд. Намегӯяд ки ту Россия да рафтӣ чӣ кор кардӣ. Мумкин пурсад ки ту Россия да чӣ кораӣ? Чӣ кор кардаги Россия? Намегӯяд ту чӣ ба 10 бор рафтӣ Америка, вай. Дар ҳамин бародарои азиз ҳама саволотонда иншолло ҷавоб додум. Бо агар шава ҳам хел савол додан гирен, як дақиқа. Алло. Окей, сейчас через минуту. Ай бародарам омад. Ҳамин катиам наде 30 минут гуфтум, 40 минут гап задем. Ҳам хел кам-кам ман ҳафтаашда як бор медурам, комментариётонда ҷавоб метиҳам. Илтимос бо як бор дига гапҳои пеша як гап задан, як бор ҳама видеома бинен. Якта видео ман намекунам, оз бародарои бинен урусӣ видеома ҳақоратм кардизан. Урусӣ. Яке оҷа бо 15 та дига забони модарӣ кати видео кардагиём. Ай ҳамин ҳисоб сабр кунен, ҳақорату ҳар хел гапҳои безеб нанависен. Чо мекунед дили як бандаи мусулмон ранҷонидан на як гапи хушрӯ нависен. Манам миннатдор мешавам. Саволотонда комментариётонда тиен, агар шид ҷавоб метиҳам, нашид агарам як ҳафтада як бор ҳам хел прямой эфир мекунам. Агар шумода маъқул шидагӣ бошад, хеле лайк монен, тамошо кунен. Ман намедонам ман сохранит кунам, агар сохранит меша ё намеша. Агар нашава, оянда видеома ҳам хел мекунам ки сохранит шава. Ба бисёр вақт Инстаграм, бисёр вақт Фейсбук да медурам. Агар хоҳем дуроем, нахоҳем агар ҳамин чиза ман як моҳ, як ҳафтада як бор, ду бор насиб боша связь да мебурам. Дар ҳамон ҳисоб, дар ҳамони худо боша ҳаматонда. Кадомета ки саволта ҷавоб надодам, ҳатман ҷавобтона мегирен, сабр кунен. Ҳаматон тоқат. Дар ҳамони худо, ҳаматона дар Америка интизор мешавам. Дуо кунен, посол монанд ҳамин ҳамата безвизавӣ кунен, биён ҳаминҷа кайф кунен гарден. Дуо кунен. Ҳам бародаре ки дар дури турмаи Аймексика буроя, ҳам бародари азиз буроя, агар бо сабаб меша чанд бачаки дигара Америка омаданда. Дар паноҳи худо бошен.